дар вохӯрии ниҳоӣ ҳам футболбозони ҷавони Арабистони Саудӣ дар муқобили дастаи Алҷазоир баҳона доштанд ва тавонистанд ҷоми миллатҳои арабро дар соли 2021 моли худ гардонанд. футболбозони дастаи Арабистони Саудӣ дар муқобили дастаи Алҷазоир ҳам он қадар душвориро эҳсос накарданд. Як хатои муҳофизатгарон буд ки дар дақиқаи сеюм бо зарбаи Мусоб Аҷувайр роҳи дарвозаро пайдо кард ва ҳисоб кушода шуд 1-0. ин голи ниҳоят тез футболбозони дастаи Арабистони Саудиро маҷбур кард ки боз фишорро ба сӯи дарвозаи дастаи мунтахаби Алҷазоир ки қитъаи Африқои ҷанубиро ба мо муаррифӣ мекард бизананд. ҳамин тавр ҳам ҳуҷумҳои пай дар пай буданд ва ин як ҳуҷуме ки аз ҷониби Зиёд Аҷҷаҳонӣ рух дод ва дарвозабон қоидаи бозиро вайрон кард ва дар дақиқаи 18 зарбаи пеналти таъин шуд. Абдуллоҳ Радиф тӯбро хато зад ва натавонист ки ҳисоб яъне бартарии дастаи Арабистони Саудиро боз ҳам бештар кунад. Ба ин нигоҳ накарда қисми аввали вохӯрӣ бо ҳамин ҳисоб ба поён расид 1-0 ва дар нимаи дуюм футболбозони дастаи Алҷазоир аллакай кӯшишҳои зиёд карданд ва дар дақиқаи 53 ҳамин голи Одил Болбина ба дарвоза зада ҳисобро баробар кард. Бубинед чӣ гуна аз байни се муҳофизатгар ниҳоят олӣ бозӣ мекунанд бозигарони дастаи Алҷазоир ва онҳо ҳам тавонистанд ки ҳисобро баробар кунанд. умуман агар ба ҷадвали мусобиқот назар кунем, Алҷазоир дар вохӯриҳои нимниҳоӣ тавонист ки Тунисро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кунад ва инчунин бозие ки ин даста бо дигар дастаҳо ҳам дошт хеле хуб буд ва душвортаринаш бо Марокаш буд ки бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расиду аз зарбаҳои пеналти онҳо ба сафи пеш баромаданд. Чун ҳисоб 1-1 буд, футболбозони дастаи Арабистони Саудӣ дар дақиқаи 77 як ҳолати стандартиро хеле хуб истифода бурданд. ҳоло инҷо бубинед боз як ҳуҷуми футболбозони ин даста қариб буд ки бо гол анҷом ёбад, аммо муҳофизатгарон инҷо хуб кор карданд. Алҷазоириҳо ҳам бозии хуб дар радифи ин бозиҳои ҷоми миллатҳои араб нишон доданд ва тавонистанд ки дар вохӯрии пеш аз ин Коморосро ҳам ба мағлубият дучор кунанд ва ин голи Муҳаммад Бакир аст дар дақиқаи 77 ва ин голе буд ки пирӯзиро ба дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ овард. Арабистони Саудие ки дар мадори бозиҳо аз зинаи дуюм ба гурӯҳи Д ба ин бозиҳо омад ва тавонист ки пирӯзӣ ба даст орад ва соҳиби ҷоми мусобиқоти соли 2021 гардад. الحارس نبيل والناس الأخضر السعودي يتقدم بالهدف الثاني ليشتعل اللقاء من جديد. 2 السعودية 1 الجزائر هنا في